зараҳои барфи армонӣ, ин қадар аз чашмони ман ашк мерезонӣ. азизи дил, фариштаи ман, бубин барфам борид. хомаро ба даст гирифта тасмим гирифтам ки то бароят ифшо созам. ҳоло дар кунҷи хона нишаста аз тамошои барфи сафед ба завқ омадам. имрӯз хеле ғамгин шудам, зеро хотироти ту маро магузошт ки бо худ бошам. барф борид бо зарраҳои сафеду зарлину нафиси худаш туро ба хотирам овард. зеро танҳо ҳамин барф аст ки маро ба ту ҳамоҳанг сохт. азизи дил, дар ёддори аввалин вохӯриамон зери бориши барф моро ба ҳам як сохта буд. азизи дил, вале боз бориши барфи заррин маро зи ту дур сохт. аз ҳамон рӯз ман барфро дӯст намедорам. аз ҳамон рӯз ман барфро ба сиёҳии зулмот шабоҳат додаам, гарчанде сафеду поку беғубор аст. ғам бошад андаруни синаам ҳамчун қаср хона намудааст ва онро яксон кардан имконнопазир мебошад. танҳо ту будӣ, танҳо хандаҳои самимона ва ошиқонаи ту буд ки маро дар чаҳорчӯбаи зиндагӣ шод месохт. ақл гӯяд ӯро дӯст мадор, лек дил ягравӣ дорад, ҳеҷ наметавонам туро фаромӯш кунам. аз дарду ғам танам ба дод омад. намедонам то кай сабр менамуда бошам. бигӯ фариштаи ман, вақт хеле рафтааст. дар ёд дорам охирин вохӯриамонро ки ту хеле ҳам зиёд гирья намуда будӣ. аз ашки чашмонат ва аз доду фиғонат осмон ба ларза омада буд. эҳ азизи дил, чаро тақдир ба мо чунин роҳро пеша гирифт? чаро роҳи зиндагии моро ҷудо сохт? чаро ишқи ману ту танҳо бароямон армон шуд? дидӣ чӣ қадар ҳам саволҳои беҷавобу беохир. банда бо чунин саволҳои гарони беҷавоб дар изтиробам. намедонам чӣ тавр ин саволҳои беҷавобро аз сарам дур созам. ҳамаи ин саволҳои беҷавоб маро побанди ғаму андӯҳ сохтааст. аз ту бошад бароям танҳо барфи сафед хотирмон шудаасту бас. вале бо кашидани ин қадар ҳам ранҷу машаққат ман ҳеҷ гоҳ туро фаромӯш нахоҳам кард.